азиз шаб бахайр, қарор дорем дар хонаи худо, дар пеши хонаи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки ҳозир китобхона аст ва дар пеши ина соат 3 шаб мо навори мо як минутаи дӯстон шахсоне ки ҳаҷи фарзӣ мехоҳанд биёянд, ина мо дар ҳамҷа қарор дорем. роҳ баладу ҳастанд 3-4 кас ҳаҷи фарзӣ гражданин Россия бошанд, дар ҳамин рақамҳо занг бизананд. офиси мо дар ҷой дар метро Проспект Мир. Ман ки бошам дар Люблино ҳозира ки нестам, Проспект Мир иншаллоҳ дам 16 нархномаша дар рӯи экран гуфта наметунам, бо наги чанд сумаи чӣ хелай нархша гуфта наметунам. Ба ҳамин рақам занг бизанед, хадмат ҳаҷи фарзӣ омаданед, ҷо кам айда медонам 8 ҷо ё 10 ҷои дига мондагӣ аст. ҳаҷи фарзӣ гирифта истодем, мебиёрам бачаҳо, фақат шаҳрвандоне ки Россия бошанд. аслан ширкати Замзам ҳам таъсис ёфта дар Москва, ай Москва мебарем. Шахсони ҳаҷи фарзӣ ме занг бизанед. Худо нигҳдор.